салом тамошобинони азиз ва ҳаводорони варзиш. воқеан шаҳри душанбе рӯз то рӯз зебою дилрабо мегардад. инак дар фасли шукуфоию рӯиданҳо тасмим гирифтем то бозиҳои шавқоваро аз боғҳои афсонавии пойтахти азизамон шаҳри душанбе идома диҳем. ин навбат дар боғи фарҳангу фароғатӣ ба номи абулқосим фирдавсӣ қарор дорем. дар барномаи имрӯза бошад дастпарварони федератсияи ушӯи ҷумҳурӣ ширкат меварзанд. бояд ёдрас шуд ки барномаи Матин бо дастгирии раёсати кор бо ҷавонон ва варзиши шаҳри душанбе таҳия мегардад. тамошобинони азиз, қабл аз оғози шартҳои барномаи Матин шуморо бо иштирокчиён шинос мекунем. иштирокчии якуми барнома Умар Шокиров. умар шокиров узви федератсияи миллии ушӯи ҷумҳурии тоҷикистон мебошад. вай тӯли 3 моҳ аст ки нозикиҳои якарбаи шарқи ушӯро аз мураббӣ Мавлон Сафаров меомӯзад. номбурда бештар ба навъи ушу таоллуқ ки намоишӣ аст таваҷҷӯҳ зоҳир мекунад. чанде қабл дар фестивали шаҳрӣ ширкат варзид. вай ба варзиши рақами 1 футбол низ диққат медиҳад. мехоҳад дар оянда устоди варзиш шавад. иштирокчии дуюми барнома Азизҷон Зоиров. зоирҷон азизов дар риштаи якарбаи шарқи ушу тамрин мегирад. аз фаъолияти машқварзиаш 1 сол сипарӣ гашт. номбурда дар мусобиқаи нахустин ширкат варзида ба сегонаи беҳтаринҳо шомил шуд. дар сабқати навбатӣ мақоми дуюмро касб кард. ниҳоят дар мусобиқаи чорум ба гирифтани ҷойи аввал даст ёфт. соли равон дар сабқати осиёи марказӣ зафар ёфт. иштирокчии сеюми барнома Самиалло Саидов. самиалло саидов дастпарвари федератсияи миллии ушӯи ҷумҳурии тоҷикистон мебошад. вай навомӯз аст. аниқтараш муддати 5 моҳ аст ки нозикиҳои ин нави яккарбаро меомӯзад. номбурда танҳо дар як фестивали шаҳрӣ иштирок кардааст. мавсуф ба варзиши рақами 1 футбол низ диққат дода мухлиси бошгоҳи Барселона мебошад. аз фанҳои мактабӣ бештар омӯзиши забонҳои русӣ ва англисиро меписандад. иштирокчии чорум Салим Солиев. салим солиев дар риштаи якарбаи шарқи ушу машқ мекунад. нозикиҳои якарбаи шарқи ушуро аз мураббии Мавлон Сафаров меомӯзад. аз фаъолияти машқварзиаш 6 моҳ сипарӣ гашт. номбурда дар мусобиқаи нахустин ширкат варзида ба гирифтани мақоми аввал мушарраф шуд. инчунин дар сабқати ҷумҳуриявии шаҳри хуҷанд ба сегонаи беҳтаринҳо шомил гашт. мавсуф дар федератсия қоидаи ушу санда ва ҳам ушу таоллу яъне гимнастикаи хитоиро меомӯзад. ӯ ба дигар навъҳои яккарба кикбоксинг ва кудо ҳам диққати махсус медиҳад. иштирокчии панҷуми барнома Ҷасур Меликов. ҷасурбек меликов дастпарвари федератсияи миллии ушӯи ҷумҳурии тоҷикистон мебошад. вай навомӯз аст. аниқтараш муддати 4 моҳ аст ки нозикиҳои ин нави яккарбаро меомӯзад. номбурда танҳо дар фестивали шаҳрӣ иштирок кардааст. мавсуф ба варзиши рақами 1 футбол низ диққат дода мухлиси бошгоҳи Барселонаи Испания мебошад. орзу дорад то дар оянда духтур шавад. ва ниҳоят иштирокчии охирин Муҳаммадҷон Холов. муҳаммадҷон холов узви федератсияи миллии ушӯи ҷумҳурии тоҷикистон мебошад. вай тӯли 2 моҳ аст ки нозикиҳои яккарбаи шарқи ушуро аз мураббии Мавлон Сафаров меомӯзад. мақсад дорад ки мусобиқаи аввалинро бо касб кардани зинаи якум хотима бахшад. аз фанҳои мактабӣ бештар омӯзиши забони модариро меписандад. орзу дорад то дар оянда мураббӣ шавад. устоди варзиши ҷумҳурии тоҷикистон довари дараҷаи ҷумҳуриявӣ Мавлон Сафаров. устоди варзиши ҷумҳурии тоҷикистон довари дараҷаи ҷумҳуриявӣ Қамариддин Ҷалилов.
дӯстони азиз, барои гарм сохтани бадан шарти аввали барномаро аз давидан шурӯъ мекунем ки масофа 60 метрро ташкил медиҳад. Барои иҷрои ин шарт Умар Шокировро даъват мекунем. дӯстони азиз, бо садои уштаки довар Умар Шокиров, иштирокчи аввали барнома, аллакай шартро оғоз намуд. Мебинем ки бо суръати баланд масофаи 60 метрро тай мекунад. Умар Шокиров масофаи 60 метрро дар муддати 12 сония убур намуд. Таваҷҷӯҳ мекунем ба маҳорати Зоирҷон Азизов. Зоирҷон Азизовро мебинем дӯстони азиз, чӣ гуна масофаро тай мекунад. ӯ ҳам низ кӯшиш карда истодааст ки суръаташро боз ҳам ду се чанд баландтар намояд. аҳсан мегӯем. Зоирҷон Азизов масофаро дар муддати 10.81 сония тай намуд. навбати Самиялло Саидов фаро расид. инак дӯстони азиз, иштирокчи сеюмро мебинем ки чӣ гуна масофаро тай мекунад. ӯро зарур аст ки боз ҳам суръаташро баландтар намояд, зеро суръаташ на чандон баланд аст. зудтар бошед. Самиялло Саидов масофаро дар муддати 12.64 сония тай намуд. таваҷҷӯҳ мекунем ба маҳорати Салим Солиев. дӯстони азиз, акнун иштирокчи навбатиро мебинем ки чӣ гуна масофаро тай мекунад. хуб мебинем ки суръаташ на чандон баланд аст. албатта ин шарти аввали барнома аст. онҳоро зарур аст ки бояд ҳарчи қувву нерӯ бештар сарф намоянд. Салим Солиев масофаи 60 метрро дар муддати 11 сония тай намуд. таваҷҷӯҳ мекунем ба маҳорати Ҷасурбек Меликов. хуб дӯстони азиз, акнун барномаро идома медиҳем. мебинем ки иштирокчи панҷуми барнома ҳам низ ба монанди рақибони худ бо суръати баланд кӯшиш карда истодааст ки хати марраро убур намояд. Ҷасурбек Меликов масофаро дар муддати 10.68 сония тай намуд. навбати Муҳаммадҷон Холов фаро расид. инак дӯстони азиз, иштирокчи шашуми барномаро мебинем. Муҳаммадҷон аст. хуб Муҳаммадҷонро мебинем ки назар ба рақибони худ ҷисман хурдсол аст ва ба ин хурдсолӣ хеш нигоҳ накарда боз миёни ҳарифони худ қувватсанҷӣ мекунад. Муҳаммадҷон Холов масофаро дар муддати 12.19 сония тай намуд ва ҳамин тавр дар ин шарт Ҷасурбек Меликов дастболо гардид. дар шарти аввал Ҷасурбек Меликов аввалин шуда соҳиби 10 хол гардид. Зоирҷон Азизов дар зинаи дуюм қарор гирифт. Салим Солиев ба сегунаи беҳтаринҳо шомил гашт. Умар Шокиров дорои 7 имтиёз аст. Муҳаммадҷон ва Самияллоҳ мутаносибан дар мақомҳои баъдӣ ҷой гирифтанд. дӯстони азиз, сайёҳатамонро аз боғи фарҳангу фароғатӣ ба номи Абулқосим Фирдавсӣ идома медиҳем. мегузарем ба шарти дуюми барнома. шарти навбатӣ яке аз машқҳои ҷисмонӣ мебошад ки ба таври якҷоягӣ иҷро карда мешавад. дӯстони азиз, бо ишораи довар аллакай шарти дуюми барнома ҳам оғоз гардид. акнун дар ин шарт мебинем ки 6 нафар варзишгарон миёни ҳам чӣ гуна истодагарӣ мекунанд, чӣ гуна қувватсанҷӣ мекунанд. ва дар ин шарт танҳо ана ҳамин сабру тоқат ва қувву нерӯи зиёд лозим аст ки то тавони ана ҳамун шаҳди пирӯзиро чашӣ. ва албатта пас аз чанд лаҳза аллакай ғолиби ин шарт ҳам муайян мегардад. мо итминон дорем ки пас аз якчанд сонияҳо ё ин ки дақиқаҳо аллакай аз миёни ин варзишгарон иштирокчие ки ҳарчи зудтар хаста мешавад аз идомаи бозӣ даст мекашад. ғолиб танҳо ҳамун шахсе мегардад ки то охир истодагарӣ мекунад, то охир рақибони худро ба шикаст дучор мекунад. ана ҳамун варзишгар ғолиб эътироф мегардад. ва мебинем дӯстони азиз, аз миёни 6 нафар варзишгарон то ҳол ҳеҷ кас аз идомаи бозӣ даст накашид. хуб мебинем ки иштирокчии сеюми барнома аллакай аз идомаи бозӣ даст кашид. ин ҳамон шояд Самияллоҳ аст. боз иштирокчии панҷуми барнома Ҷасурбек Меликов ки дар шарти қаблии барнома ғолибиятро ба даст оварда буд ва мутаассифона дар ин шарт натавонист ки
мақоми аввалро касб намояд. Мебинем иштирокчӣ шумораи 4 низ аз идомаи бозӣ даст кашид. Ин Салим аст. 3 нафар варзишгарони дигар қувватсанҷӣ мекунанд. аҳсан мегӯем ба ҳунару истеъдоди 3 нафар иштирокчиён ки то ҳол аз идомаи бозӣ даст накашиданд. аллакай мебинем ки зоирҷон азизов пояаш ба ларзиш омадааст, дигар имкон надорад ки то охир истодагарӣ намояд ва мебинем ки мутаассифона натавонист ки то охир рақобатро идома бидиҳад. акнун мебинем ки бениҳоят рақобати ҷиддӣ миёни ду нафар варзишгарон меравад. ин ҳам бошад умар шокиров ва муҳаммадҷон холов ва нахуз аз миёни иштирокчиён муҳаммадҷон холов аз идомаи бозӣ даст кашид. дӯстони азиз, чӣ тавре ки мову шумо шоҳиди ин рақобати ҷиддии варзишгарон шудем ва ҳамин тавр аз миёни 6 нафар иштирокчиён умар шокиров дастболо гардид. аҳсан мегӯем. пас аз интиҳоёбӣ шарти дуюм тағйирот ба назар расид. акнун зоирҷон азизов садрнишин шуд. ҷасурбек бо як хол камтар ба хати дуюми ҷадвал фаромад. салим ва муҳаммадҷон 15 холиро дар ихтиёр доранд. умар соҳиби 14 имтиёз, самиаллоҳ дорои 10 хол мебошад. дӯстони азиз, дар чунин манзараи зебо ба тарбияи ҷисмонӣ ва варзиш машғул шудан барои кас аҷаб роҳатеро мебахшад. барномаи Матинро аз майдончаи аттраксионҳои боғи фарҳангу фароғатӣ ба номи Абулқосим Фирдавсӣ идома медиҳем. шарти сеюми барнома гузаштани монеаҳо мебошад. дӯстони азиз, акнун шарти навбатӣ оғоз гардид. хуб мебинем ки умар шокиров нахуз аз ана ҳамин монеае ки бисёр ҳам мушкил аст гузаштан аз ин монеа, яъне ба монанди хонаи тортанакро гирифтааст ки аллакай пушти сар намуд ин монеаро. акнун мебинем ки сипас боз шартро идома дода истодааст. аз дохили ана ҳамин монеаҳое ки ҳалқа шакл аст гузариш мекунад ва нукта намонад ки ғолиб аз рӯи вақт муайян мегардад. умар шокиров шартро дар муддати 35 сония иҷро намуд. таваҷҷӯҳ мекунем ба маҳорати зоирҷон азизов. инак зоирҷон азизов ба шарти барнома пардохт. акнун мебинем ки иштирокчии навбатӣ чӣ гуна аз ин монеае ки шаклаш ба мисли хонаи анкабут аст хело хуб гузариш намуд ва сипас дохили ан ҳамин монеаҳои ҳалқа шакл мегардад ки аз ин ҳам гузаштан барои ҳар як варзишгар каме мушкил аст. зоирҷон азизов шартро дар муддати 26.157 сония иҷро намуд. навбати самиаллоҳ саидов фаро расид. тамошобинони азиз, ин таҷҳизотҳои варзиширо ки шумо мебинед, албатта ҳама ин дар боғи фарҳангу фароғатӣ ба номи Абулқосим Фирдавсӣ муҷаҳҳаз гардонида шудааст. ин ҳама шароитҳо барои махсусан кӯдакону наврасон фароҳам оварда шудааст ки аз ин шароитҳо самаранок истифода намоянд. иҷрои шарти самиаллоҳ саидов 18.87 сонияро ташкил намуд. навбати Салим Солиев фаро расид. ва дӯстони азиз, дар баробари ин албатта ба қадри ҳама ин заҳмату талошҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон бояд ҳар як шаҳрванди ҷумҳурӣ бирасад, зеро бинед ки дар ин боғи фарҳангу фароғатӣ ба номи Абулқосим Фирдавсӣ тамоми шароитҳои мусоид фароҳам оварда шудааст ки дилхоҳ шахс метавонад ба ин боғ омада аз ин шароитҳои мусоид фароҳам истифода барад. Салим Солиев шартро дар муддати 21.54 сония иҷро намуд. навбати Ҷасурбек Меликов фаро расид. инак Ҷасурбекро мебинем ки бо кӯшишҳои зиёд ҳаракат карда истодааст ки ҳарчи зудтар шартро иҷро намояд, зеро вақт сипарӣ шуда истодааст. ва дӯстони азиз, бояд ёдовар шуд ки барномаи Матинро бо дастгирии раёсати кор бо ҷавонон ва варзиши шаҳри Душанбе манзури шумо гардонида истодаем. мебинем ки аллакай
ба ана ҳамун нуқтаи муайян карда шуда расид. ҷасурбек меликов шартро дар муддати 23:45 сония иҷро намуд. таваҷҷӯҳ мекунем ба истеъдоди муҳаммадҷон холов. инак мебинем ки иштирокчии навбатӣ муҳаммадҷон аст. аз ҳама иштирокчии хурдсоли барномаи имрӯза аст ки дар барномаи имрӯза иштирок карда истодаанд. аҳсан мегӯем ба ҳунару истеъдоди ин варзишгари хурдсол ки аз ин монеаҳои мушкилгузар бениҳоят хуб гузариш карда истодааст. хуб мебинем ки аз пой меафтад, боз ба ин мушкилӣ нигоҳ накарда шартро идома медиҳад. муҳаммадҷон холов шартро дар муддати 24:6 сония иҷро намуд ва ҳамин тавр дар ин шарт самиаллоҳ саидов ғолиб омад. дар шарти сеюм ҳам зоирҷон пешсаф аст. ҷасурбек ва салим 24 холи доранд. муҳаммадҷон бо 22 имтиёз дар зинаи чорум, самиаллоҳ бо як хол зиёдтар аз умар мақоми панҷумро касб намуд. фикр мекунем ки шарти сеюми барнома ҳам барои иштирокчиён ва ҳам барои бинандаи шабакаи баҳористон хело ҷолибу шавқовар гузашт. акнун варзишгарон омода ҳастанд ки қувваашонро дар шарти чоруми барнома бисанҷанд. инак таваҷҷӯҳ мекунем. дӯстони азиз, шарти чоруми барнома оғоз гардид. хуб мебинем ки умар шокиров нахуз аз ан ҳамин бандҳои панҷара шакл гузар мекунад ва сипас аз дигар монеаҳо бояд бе ягон хатогӣ гузар намояд. аҳсан мегӯем. акнун мебинем ки боз ба поин мефарояд. умар шокиров шартро дар муддати 19:94 сония иҷро намуд. таваҷҷӯҳ мекунем ба маҳорати зоирҷон азизов. инак зоирҷон азизовро мебинем. зоирҷон азизов чӣ гуна шартро иҷро мекунад. ғолиб аз рӯи вақт муайян мегардад. дӯстони азиз, бояд иштирокчиёни мо дар ин шарт ба мисли қаблӣ зираку ҳушёр бошанд. ҳарчи кӯшишҳои зиёд намоянд ки шартро бо суръати баланд ва ба хубӣ иҷро намоянд. зоирҷон азизов шартро дар муддати 21:55 сония иҷро намуд. навбати самиаллоҳ саидов фаро расид. хуб мебинем ки самиаллоҳ чӣ гуна шартро иҷро мекунад. аҳсан мегӯем. хело хуб шартро иҷро карда истодааст. мебинем ки акнун чӣ гуна мефарояд. офарин. самиаллоҳ саидов шартро дар муддати 14:75 сония иҷро намуд. навбати салим солиев фаро расид. дӯстони азиз, бори дигар хотиррасо мекунем ки барномаи Матинро бо дастгирии раёсати кору бо ҷавонон ва варзиши шаҳри Душанбе аз боғи фарҳангу фароғатӣ ба номи Абулқосим Фирдавсӣ манзури шумо гардида истодаем. иҷрои шарти Салим Солиев 14:35 сонияро ташкил намуд. таваҷҷӯҳ мекунем ба маҳорати Ҷасурбек Меликов. инак Ҷасурбекро мебинем ки чӣ гуна амали мазкурро дар ин шарт иҷро мекунад. уро зарур аст ки ҳарчи зудтар бошад дар ин шарт, то тавонад ки ана ҳамун имтиёзи баландро ба даст биёрад. ҷасурбек Меликов шартро дар муддати 17:77 сония иҷро намуд. навбати муҳаммадҷон холов фаро расид. инак мебинем ки муҳаммадҷон холов шартро иҷро карда истодааст. дӯстони азиз, албатта ба ҳар як шумо бори дигар тавсия медиҳем ки ҳатман ба ана ҳамин боғи Абулқосим Фирдавсӣ биёеду ба обу тоб додани бадани худ машғул шавед. иҷрои шарти муҳаммадҷон холов 19:12 сонияро ташкил намуд. ба ҳамин тавр дар ин шарт Салим Солиев ғолиб омад.
дар шарти чорум тағйирот ба назар расид. Ин аст ки Салим Солиев бо 34 хол ба садри ҷадвал баромад. Ҷасурбек Меликов бо 32 имтиёз дар ҷои дуюм мавқеъ гирифт. Муҳаммаҷон ба сегонаи беҳтаринҳо шомил гашт. Самиалло низ 29 хол дорад. Зоирҷон 1 бора ба хатти панҷуми ҷадвал фаромад. Умар Шокиров бо 25 хол дар зинаи охирин қарор гирифт. бинандагони азиз, сайру саёҳатамон аз боғи афсонавӣ ба номи Абулқосим Фирдавсӣ идома дорад. Инак мегузарем ба шарти панҷуми барнома. дӯстони азиз, инак шарти навбатӣ оғоз гардид. Акнун мебинем ки иштирокчиён шартро бештар дар ҳамин дохили аттраксионҳо иҷро мекунанд. хуб мебинем ки аз баландии ошёнаи дуюм ба дохили анамин нақ шартро иҷро намуда берун мешаванд. Умар Шокиров шартро дар муддати 20 сония иҷро намуд. навбати Зоирҷон Азизов фаро расид. Зоирҷон Азизовро мебинем ки ин ҳам яке аз иштирокчиёни фаъоли барномаи имрӯза аст. Буро зарур аст ки ҳарчи зудтар суръаташро баланд намояд. бибинем ки аз дохили нақ берун мешавад. офарин. Зоирҷон Азизов шартро дар муддати 16:21 сония иҷро намуд. таваҷҷӯҳ мекунем ба истеъдоди Самиалло Саидов. Самиаллоро мебинем дӯстони азиз. мебинем ки дар муддати чанд сония шартро иҷро мекунад ва ногуфта намонад ки ғолиб аз рӯи вақт муайян мегардад. он амалҳоеро ки айни замон онҳо иҷро карда истоданд, ҳамаи онҳо аз рӯи вақт ба назар гирифта мешавад. Самиалло Саидов шартро дар муддати 17:64 сония иҷро намуд. навбати Салим Солиев фаро расид. дӯстони азиз, албатта ин аттраксионҳо дар боғи Абулқосим Фирдавсӣ, яъне барои махсусан кӯдакону наврасон муҷаҳҳаз гардонида шудааст, то ин ки омада аз ин шароити мусоид фароҳам истифода намоянд. Салим Солиев шартро дар муддати 12:80 сония иҷро намуд. таваҷҷӯҳ мекунем ба маҳорати Ҷасурбек Меликов. тамошобинони азиз, албатта он шароитҳое ки дар боғи фарҳангии фароғати ба номи Абулқосим Фирдавсӣ фароҳам оварда шудааст, бояд ҳар як шаҳрванди ҷумҳурӣ дар баробари истироҳату фароғат намудан ба тозагӣ аҳамияти хоса бидиҳанд. Ҷасурбек Меликов шартро дар муддати 15:45 сония иҷро намуд. навбати Муҳаммаҷон Холов фаро расид. инак Муҳаммаҷон Холов ба шарти барнома пардохт. мубалакай ба ошёнаи дуюм мебарояд. ва сипас аз дохили нақ берун мешавад. Муҳаммаҷон Холов шартро дар муддати 19:52 сония иҷро намуд. ва ҳамин тавр дар ин шарт Салим Солиев даст боло гардид. баъди интиҳоёбии шарти панҷум ҳам Салим Солиев мавқеашро аз даст надод. Ҷасурбек бо 3 имтиёз камтар дар зинаи дуюм қарор гирифт. Самиалло ва Зоирҷон дорои холҳои якранг 36-тоиянд. Муҳаммаҷон ва Умар мутаносибан дар зинаҳои баъдӣ қарор гирифтанд. дӯстони азиз, ниҳоят расидем ба шарти шашуми барнома. шарти навбатӣ шарти ҳалкунанда мебошад. дӯстони азиз, шарти ниҳоии барнома ҳам оғоз гардид. акнун мебинем ки дар ин шарт варзишгарони федератсияи ушу чӣ гуна ҳунару истеъдоди худро нишон медиҳанд. маҳз ана ҳамин шарт барои онҳо яке аз шартҳои гӯем каме вазнинтар аст, каме мушкилтар аст ба ҳисоб меравад. зеро бештар тамоми қувваву нерӯе ки онҳо доранд маҳз дар ана ҳамин шарт сарф менамоянд.
و باید یادآور شد که دستپرورانے که فدراسیای اوشو عین ҳол дар барномаи матин ширкат варзида истоданд зери роҳбарии мураббии мавлун сафаров машқу тамрин менамоянд ва аҳсан мегӯем ки ба ҳар як мушкилое ки имрӯз дар барнома садди роҳи онҳо шуд дар ҳар як шаҳр ба ин мушкило нигоҳ накарда боз хуб ҳунарамӯй карданд. умар шарипов машқи ҷисмониро 35 маротиба иҷро намуд. навбати зоирҷон азизов фаро расид. зоирҷон азизовро мебинем ки хело хуб амали мазкурро иҷро карда истодааст. хатогӣ дар амалҳои ӯ кам ба назар мерасад. дӯстони азиз, албатта машқи ҷисмонӣ яке аз машқҳое аст ки на танҳо варзишгарони касбӣ балки алоқамандону дӯстдорон ва ҳаводорони варзиш низ ин намуди машқро метавонанд ки мустақилона иҷро намоянд, на танҳо дар толорҳои варзишӣ балки дар ана ҳамин табиати зебо, дар ана ҳамин манзараи дилкаш, дар чунин боғҳои фароғатӣ метавонанд ки ин намуди машқро истифода намоянд ва дар баробари ин метавонад ки барои обу тоб додани бадани ҳар як шахс ин намуди машқ таъсири мусбит расонад. аҳсан мегӯем ба зоирҷон азизов ки машқи ҷисмониро ҳарчанд хаста шуда бошад ҳам лек боз хуб иҷро карда истодааст. шояд тавонад ки шумораҳоро ба адади 50 расонад. аҳсан мегӯем бинед ки шумора аз адади 50 ҳам гузашт. зоирҷон азизов тавонист ки бо кӯшишҳои зиёд машқи ҷисмониро 60 маротиба иҷро намояд. таваҷҷӯҳ мекунем ба истеъдоди самиялло саидов. самияллоро мебинем ки машқи ҷисмониро то кадом андоза иҷро менамояд. албатта ӯро зарур аст ки бояд дар иҷрои ана ҳамин шарт кӯшиш намояд ки бехатогӣ амали мазкурро иҷро намояд. зеро ҳар як шарт, ҳар як машқ ба худ як қоидаеро дорад ки дар ҳолате ки варзишгар он қоидаҳоро ба хубӣ риоя накунад, фикр мекунам муваффақ намешавад. самиялло саидов машқи ҷисмониро 24 маротиба иҷро намуд. навбати салим солиев фаро расид. мебинем ки салим солиев ба шарти барнома пардохт. тамошобинони азиз, албатта ин шарт шарти ҳалкунанда аст. бояд ҳар як варзишгаре ки айни ҳол дар барномаи матин иштирок доранд бояд нерӯи худро маҳз дар ана ҳамин шарт сарф намоянд, зеро ин шарт шарти ҳалкунанда аст. пас аз анҷоми ин шарт ғолиб ва ҷоизадорони барномаи имрӯза муайян мегардад. аз ҳамин рӯ танҳо як имконияти дигар дар ана ҳамин шарт мебошад ки варзишгарон метавонанд ки ана ҳамин имконияти худро самаранок истифода намуда ба манфиати кори худ анҷом диҳанд ва тавонанд ки имтиёзи лозимаро соҳиб шаванд. аз сабабе ки салим солиев ба хатогӣ роҳ дод, ҳайати ҳакамон иҷрои шарти ӯро 40 маротиба ҳисоб намуд. таваҷҷӯҳ мекунем ба истеъдоди ҷасурбек меликов. дӯстони азиз, акнун мебинем ки иштирокчии навбатии машқи ҷисмониро иҷро карда истодааст. бори дигар ёдрас мешавем ки барномаи матинро бо дастгирии раёсати кор бо ҷавонон ва варзиши шаҳри душанбе
از باغ فرهنگ و فراغتی به نام ابوالقاسم فیردوسی منظور شما گردانیده شدیم. البته نکته نماند که در برنامه امروزه دست پروران فدراسیون اوشوی جمهوری شرکت ورزیده شدند. می‌بینیم که جسوربک ملیکوف با یک عذاب و مشقت‌های زیاد عمل مذکور را اجرا می‌کند. این نشانه انمو خستگی می‌باشد. جسوربک ملیکوف توانست که مشق جسمانی را 30 مرتبه اجرا نماید. نوبت محمد جان خولوف فرا رسید. 1 2 3 4 اشتراکچی نهایی برنامه در شرط آخری برنامه است. یعنی در شرط حل کننده است که عمل مذکور را اجرا کرده شده است. فکر میکنم که اون خطاگی که محمد جان یعنی در اجرای شرط به خطاگی راه داد، البته این خطاگی از مد نظر داور و هیئت حکمان دور نخواهد ماند. سرابر باشیم. 33 34 35 36 37 آخره 38 39 احسان میگویم با محمد جان خولوف که با صورت بلند مشق جسمانی را اجرا کرده شده است به یگان ایستادگی. 50 51 52 53 54 خب ببینیم که علاقه پایهای محمد جان از سبب انمون خسته بودنش به لرزش میویند. 61 کرده 62 63 محمد جان خولوف مشق جسمانی را 63 مرتبه اجرا نمود و توانست که در این شرط غالبیت صاف را به دست آورد. در شرط حل کننده سلیم سولیف با 52 امتیاز صدرنشین است. جسوربک ملیکوف با 47 خال مقام دوم را از آن خود کرد. زهیرجان عزیزوف با 45 امتیاز در خط سوم جدول موقع گرفت. محمد جان، سمی الله و عمر در زینه‌های بعدی جای گرفتند. تماشابینان عزیز، پس از اجرای شرط‌های برنامه امروزه متین، غالب و جایزه‌داران معین گردید. زینه سومی برنامه متین را زهیرجان عزیزوف کسب نمود. احسن میگوییم. دوستان عزیز، البته مدال و افتخارنامه‌ها از جانب ریاست کار با جوانان ورزش شهر دوشنبه با اشتراکچیان تقدیم می‌گردد. احسن میگوییم با زهیرجان عزیزوف که مقام افتخاری را از آن خود نمود. من به نهایت شاد هستم که در این باغ زیبا و در برنامه اشتراک کردم. من بسیار حلاوت بردم و من رو افتاده نیستم که جای سوم را گرفتم و در آینده من میخواهم که در نمود اوشو چمپیون شوم. مقام دوم را باشد جسوربک ملیکوف کسب نمود. آفرین میگوییم با جسوربک که توانست که با زحمت و تلاش های زیاد، با کوشش های زیاد زینه دوم برنامه را از آن خود نماید. البته این هم کاری سهل نیست در میان 6 نفر ورزشکاران. به نهایت شاد هستم که من جای دوم را گرفتم. از خودم باوری داشتم. اولین بار است که من در باغ اشتراک کردم. باغ با من خیلی مقبول شد. دوستان عزیز، طبق نتیجه گیری هیئت حکمان، قهرمان برنامه امروزه متین سلیم سولیف گردید. احسن میگویم بر سلیم سولیف که بهترین ورزشگر برنامه امروزه متین دانسته شد. توانست که همه رقیبان خود را به شکست روبرو نماید و امتیازهای بلند را از آن خود نماید و مقام افتخاری را
کسب نمود. احسن میگوییم. من خیلی شدم که در برنامه متین جای اول را گرفتم و من آرزو داشتم که در برنامه متین که جای اول را گیرم و من نخواهم که در آینده نوع چمپیونات جهان رفته جای اول را گیرم. جهت اشتراک فعالانه در برنامه متین از جانب ریاست کار با جوانان و ورزش شهر دوشنبه و دیگر اشتراکیان افتخارنامه ها سپرده می شود. افتخارنامه به محمد جان خالق سپرده می شود. افتخارنامه دیگر باشد به سمیع الله سعیدов مکافاتانیده می شود. و افتخارنامه نهایی باشد به عمر شاکرов سپرده می شود. тамошобинон азиз, ин буд барномаи матин ки бо дастгирии раёсати кор бо ҷавонон ва варзиши шаҳри душанбе аз боғи фарҳангу фароғатӣ ба номи абулқосим фирдавсӣ бо дастпарварони федератсияи ушӯи ҷумҳурӣ манзури шумо гардид. итминони комил дорем ки барномаи имрӯза ба шумо низ писанд омад. хайр, то барномаи оянда.